هنا أصحابي، هنا أحبابي، هنا حبيبي. تماشا بینه نگهش کن. بیا بیا ما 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 به حوزی به هم قصه روسی ما قریب بوتیوکره بکنه سوس کره خشکم جمعه میگریزم برای تو آمدم برفک کوکلا خیلی کلانک شده تماشا بینه خیلی قوته گرفته جان گرفته ماشاءالله چشمش نکنیم که با یگان بلا شوه. سرسیمه خورده سه قرتقشه گرفته است. شیر گرمکه. тамошобинони азиз, иҷа ман мурғакома ҳуй кардам, короб-борои саҳари ма ҳамаша кардистам. Гав задагӣ будум, ҳаво беҳад шамоли сахт, овозома ҳар суканда бурдай, чӣ хеле ки безеб овозо харошидагӣ. Бисёр дар ҳаққи ман дуоҳо карде тамошобино, ҳазор раҳмати калон ва он шахсоне ки бемор ҳастанд, Худованд ба ҳар яки шумо шифои комил битиҳад. Бисёр дар комментария менависен, дар ҳаққи бемориҳои мо дуо кунен, Худованд ҳамаи бемориҳотона шифои комил битиҳад. Ай дасти мо ҳамиқа меояд, шуморам ҳаматон дар ҳаққи мо дуогӯ бошен. Ман ҳамаи комментариҳои шуморо мехонам, бисёр ҳам хуш мешавам, вақтам хуш мешавад. Барои ҳамин бисёр ҳам бахшиши калон ки ҳар яке шумо даромада ҷавоб наметиҳам, ки бениҳоят агар худам мехоҳам ки ҳар як комментарияда ҷавоб диҳам. Ҳазор раҳмат ки шумо бо ман ҳастен. Дӯстони азиз, имрӯз кукурузни ош тайёр кардастам. Барои укарат мултиваркам гуфта будам ки ҳамхали безеб шуда. Шумо гуфтед ба чизи оҳанӣ накун, безеб мешавад. Як сол ба пластмассии чӯбӣ ҳамхелӣ кардам, всё равно мечаспон. Пластмассим шикаст, ака дар қишлоқтон медоне ку. Баъд дига ба ҳами оҳанӣ поҳанӣ бигем, чизе пеш омад, кофтаан гирифтам. Авқот павқота бениҳоят хушрӯ мекунад, лекин ҳами бигем ки тухмбирён дига када намешавада, дар картошка бирёнам мечаспонад. Инами ай ҳами хичай гоҳ меомуш, гоҳ намеомуш. Фотима мегира, мебарад, аз мепартояш, намеовиш дига. Анака бисёр хоҳиш мекунанд, ки бик кукурузный ошак рецептша бинем. Чанд бор дар каналам кардагим ҳастай, меган намеёвем. Рости дар мобайнои влогай, влого беҳад бисёранд, аммо имрӯз хостем, ки ай саршавиш бикунам. Ма безирбак мекунам. Зирбакша шумо чӣ хеле хоҳен: гӯшта тоқа бирён мекунен, шӯрбош мекунен, просто подлив мекунен, иш дар ихтиёри худтонай. Бухоҳен, инами бо макарони ранги нима мекунен, нахоҳен, намекунен. Дар асл бояд вермишел, як пиёлача макарони вермишел кунем. Айма вермишел нестай, макарони обычный дарозак дарозака, шикастагӣ дохтагиамша. Инами хел сирхакш мекунем, ранги савзӣ бар ин бояд видаш биёяд. Баъд бринҷа меандозем. Бринҷа ма андохтум, якҷояш кардам қати макарон. Ҳози бигем як 3 ё 4 минут бринҷа бирён мекунем. Баъд приправаи универсальный солью ма як қошуқи калон меандозум, як қошуқчаи калон куркумаш меандозум. Баъд як пачками кукурузи бандиела, хеле бандиоли зелёный горошкам, хеле яком хеле якта кукурузаш меандозум, ҷугорӣ. Баъд овш меандозум. Овш ҳами макарона хулоса мепӯшона, тамом. Мекушимаш, мультиваркара дар программаи рис крупа 25 минут мемонам, худаш тайёр мешавад. Беҳад осона кай. Ина вақте куркумаш меандозӣ, приправаш меандозӣ, видаш инам хеле мешавад. Анакози овша меандозум. Инамихе овша андохтум, ина да болош кукуруза рехтум, анака дамаш мепартом. Кукурузный оши мо тайёр шид, тамошобинони азиз. Ма имрӯз хостум бе подливш кунам, лекин азбаски ки кӯдакҳои ма подливи сирха, ки мақсад қати гӯшт ба мазза тайёр мекунӣ, хушрӯ намехӯранд, ма хомшӯрбо кардам. Дар асл бояд хомшӯрбо кати ира бихӯрӣ. Мақсад, бисёр гӯшта меҷӯшонӣ, гӯштҳои ҷӯшондагия дар болои ҳамин мемонӣ, дар коса овша оварда дар пешат рехта хӯрдан мегирӣ. Ака мо ихе намекунем. Ма коса дар хомшӯрбоша отдельно намебардорум, лаъли калонда оша отдельно намебардорум. Ана ин хомшӯрбои тайёр кардаги ман фақат ову сабзиву балгара, ҳечи дига надорад. Дӯстони азиз, иҷа аллакай мо дар бегаҳ шид. Берун биромадам, ки ҳамаро ҷобаҷо кунам ва хостум дар якчанд саволҳои шумо ҷавоб диҳам. Барои подписчикои наве, ки дар канали мо тоза пайваст шудем, ҳаматона хушомадед мегӯм. Анами хонаҳои мо, хонаҳои худмонай, мо дар деревня зиндагӣ мекунем. Савол доде, ки кӯдакҳои шумо мактаб намехонанд? Бачаи калонима синфи як меравад, мактаб мехона, алҳамдулиллоҳ. Баъд барои бузича савол додем, ки чӣ ба ки очаи худша намемака. Ма гуфтум чанд бораҳо, мумкин видеора то охир тамошо намекунен. Очаи худаш ба гардаш намегира, бисёранд гӯспандо, намедонем кадомай, барои ҳамин қадар буз мемаконумаш як як, яке бо ба бутилка бисёри вақт шираш метиҳам. А буз бачаи худаш калон шудагиай, дигарааш наметиҳа, ки шир бимахка. Ва як комментария шид, тамошобино, ки бениҳоят очама ёд кардагиам, навистагия: бисёр очама ёд кардагиам ва азбаски шум инвалидай, на чанд сол шид очама надидам, очам 81 солаҳай, шояд ки набинамаш, барое ки шума партофта рафта наметавонам. Ҳамин комментария, бигем, дар мағзи устухони ма дуромад, бигем, беҳад таъсирбахш буд. Апаҷони азизу меҳрубон, аз даргоҳи Худованд аввало ба шумо сабру тоқати ҷамил хоҳонам, ки шумо бешаку шубҳа зани биҳиштӣ ҳастен, кадоме ҳастен. Худованд поддоште, ки шумо анами шавҳартон ҳози инвалида меге, нигоҳ мекунен, албатта ки модари шуморо дар паноҳи исматаш нигоҳ медорад. Ҳеҷ рӯҳафтода нашавен, апаҷон. Иншоаллоҳ, ки ҳар мушкилие, ки дар зиндагии одам мебиёяд, албатта ки агар сабр кунад одам, Худованд аз он да беҳтару болоша метиҳам. Ман ира аллакай дар худам натиҷаша дидагиям. Тамошобино ҳама бузу гӯспандома ҷобаҷо кардам, об додум, каҳ додум, хулоса барачама шир додум. Банкам дар дастам ба сари шир омадистам, қариб шом шудистай. Дар телефон ҳаво сурх тофтистай, ким чӣ хел тофтистай. Ҳозир дар параки хонае ки шир мегирам, почтальон мон зиндагӣ мекуна. Якта блогер рӯй кардайма, подарка рӯй кардагиайма, посилка. Иншолло ҳозир мера мегиримша. Ба шумо да иншоллоҳи ҷаббор нишон медиҳам. Тамошобино ина посилка ма гирифтам. Посилка ай ҳамин Новосибирскай канале ки барои шумо тавсия додагӣ будам, материалҳои фасон буд, уҷа ҳама чи буд, киртоҳо буд. Анамо апашка мада вай рӯй кардагиай. Амо апаҷон дидем. Мада подарка рӯй кардан, барои ки каналшонро дастгирӣ кардам. Ҳозир ҳуй мекунем, як ҷоя мебинем. Пакетиш буд, пакетишо таҳ кардиям, дар як паракш мондиям. Ина хеле без рукавка, без рукавкам рӯй кадай. Аҷоибот фасонак, материалшам беҳад мягкий, хушрӯ. Меқапиам хе приятно қапида ваеш мулоимиш. Барои хона пӯшидан аҷоибот, барои берун ягон ҷо рафтанам бинед чӣ хел необычный фасонак. Дароз миёна мепӯшона. Бо миёнаш кушода ки хушрӯ пеша майда, ки хушрӯм хеле ман нағз мебинам. Пеш майдаак боша. Нархша ростӣ намедонам чанд сумай, дар рӯи экран менависам номероша. Занг бизанен, пурсен. Бо якта сатри дигар рӯй кардиям, сатри ғавсак барои ҳозӣ. Барои ҳозӣ пӯшидан. Инаи шапкачаш будай. Ғавсаки хушрӯ. И шапкачаш. Ишам дарозаки хушрӯак. Ҳазор раҳмати калон апаҷон барои падаркои рӯйкардагитон. Иншолло бо дар оянда каналтонро дастгирӣ мекунем. Шумо дар барори кор, барори савдо. Тамошобино беаҳамият намоне, аҷоибот фасонак. Намедонам чанд сумай, ростӣ дар ҳамон номерошон занг бизанен, аниқша пурсен. Ҳамаи видеоҳошонда вайш ҳастай, номерошон ҳастай. Восточная одежда Сибир нависагиай номи каналшон. Дар комментария закрепить мекунам, ҳатман дроен, пурсен чанд сумай, шумоям гирен. Аҷоибот фасонак. Мошолло. Ира на ҳуй кардам тамошобино, кнопка будай. Гуфтум кани як бор пӯшумша чӣ хела? Кнопка будай. Бо исмаша пше мягкий, мулоимак, приятный. Хеле хел ҳаста ки вай танада хӯриш метия, у хали нестай, хеле мулоимаки приятный меқапиша. Дӯстони азиз, баъди намози шом бигем, намози хуфтанам бигем, хато намекунем. Шавҳарам омадан, анамо доруҳои мара нав овардан, антибиотик овардан, ҳама чизое ки духтур навистагӣ буд овардан, гӯшту мева, нон ҳамихелино овардан. Анаиҷа ман ҳамаи гӯштакҳоро реза кардам, тоза кардам, намак кардам. Дар ҳамин нисми шав анако ҳози ҳамашона пакетакода, пакет барои ҳамин специально для заморозки гирифтагиём. Барои ҳами ҳамаша ҳозир мегирем дар пакетако, дар морозильник, морозильника пешакӣ тоза ки хушрӯ кардам, морозильники майдаакай. Анако ҳозир мегирем, ҳамаша мемонам. Ҳаминҷа бошад тамошобинони азиз, бо ҳамаи шумо худоҳофизӣ мекунам. Влоги имрӯзамо ба анҷом мерасонам. Раҳмат ки моро мепурсен, дар ҳаққи мо дуо мекунен. Худованд аз ҳар яки шумо розӣ бошад дӯстони азиз. То наворҳои оянда Худованд нигаҳбонатон. Хайр ҳаматонда.